сарварбӣ абдуллоева сокини 58 солаи ҷамоати зиракии ноҳияи кӯлоб барои хариди зардолӯи нисбатан арзон зарф дар даст гирифта дари сокинони рӯстоҳои ҳамсояро мекӯбад. хонум сарварбӣ мегӯяд барои бори аввал аст ки то қариб ба поён расидани мавсими зардолӯ ҳатто як зарф мураббо ё шарбат аз ин намуди мева барои зимистон захира накардааст. ин ҳам дар ҳолест ки ҳар сол дар ин шабу рӯз мегӯяд барои оилаи бузургаш зиёда аз 100 литр шарбату мураббои зардолугӣ омода мекардааст. 1 кило зардолу 7-8 сум дига зурмо намераса. Ма оилаи бисёрам 4-5 келин дорум, навера дорум. барои захираи о дига зурмо нарасид ки бихарем. қишлоққа мерем, ама қишлоққа оварда намеша, нарх набошам. бисёр мегайлен нобод ма бурдан шумо. хай дига ҳам гуфтаи вазъият гӯё ки зурмо намераса бихарем, да бисёр қимат шуд. сабаби камчин шудани зардолу дар минтақаи кӯлоб дар он аст ки соҳибкорони суғд ки аз содиркунандагони асосии меваи хушк дар кишвар маҳсуб меёбанд омада ин намуди меваро аз боғҳо ва ҳатто дарахтони назди ҳавлигии мардум харидорӣ ва хушк карда бурданд. омили роҳ овардани соҳибкорони суғдӣ ба меваҷоти ҷануби тоҷикистон дар ин мавсим дар он аст ки хунукии нобаҳангоми аввали баҳори имсола 95% меваҷоти суғдро хушк кард. ба ҳисоби идораи кишоварзии вилоят деҳқонони ин минтақа дар натиҷаи сар задани дарахтон $90 миллион баробар ба 550 миллион сомонӣ зиён диданд. мо ҳамин дар ноҳияи восе ҳамин ҳам зардолиро тарро ҳамин аз назди ҳавлигӣ участкои назди ҳавлигӣ зардолии тарро харида дар ҳамин вай коркард кардем. аз зардолии тари ноҳияи восе 7-8 кило зардолии тар 1 кило хоқ шуда истодааст. мо ба ин нигоҳ накарда таваккалӣ кор карда истодаем. камчинии зардолу дар минтақа ба нархи ин намуди мева дар бозор низ бетаъсир намондааст. бинандаи азиз, ҳоло мо дар бозори марказии шаҳри Кӯлоб қарор дорем ва биёед мебинем ки дар ин ҷо 1 килограмм зардолу чӣ қадар арзиш дорад. 1 кило зардолу чанд пул буде азиз? 1 кило зардолу 6 сум, 5 сум, خوبش 7 сум, 6 сум. چیز کم شده همینه بعد ما با نرخ قیمت‌تر بو میفروشیم. ارزان بتن ارزان میفروشیم. برای دهقانا چون شیشته میفروشن چیزاشون بعد ما دهقانا قیمت‌تر میگیریم. تویمون نعیموی 93 ساله که 67 سال باز در بازار به سوداگری مشغول است میگوید در بلند شدن نرخ زردالو آنها هیچ نقشه ندارند و فایده زیادتی هم به دست نمیآورند. نمیشکم اون سیرا نمیشکشنه. بله. گپی حق. نمیفروشیم بگای سینون میخرم میریم خونم و میخرم با سر میویم. سروربی عبداللهیوا میگوید با وجود کمچین و بلند شدن نرخ زردالو کوشش میکند از انواع گوناگون محصولات این میوه نوشابه، شربت و مربا برای زمستان فرزندان و نبیرگانش آماده کند.